дар як маҳаллае об намеомад ва бошандагонаш аз деҳаҳои поёнтар об мекашиданд. рӯзе 4 нафар занҳои ҳамсоя сатил гирифта якҷоя ба лаби чашмаи соф омаданд. дар наздикии чашма дар болои санге пиразани нуронӣ менишаст. занҳо байни худ аз ину он суҳбат карданду гапсари духтаронашон рафт. яке гуфт ки духтари ман дар тозагиву оростагӣ беҳтарин аст. дигаре бошад гуфт духтари ман дар донишгоҳ хеле хубу аъло мехонад. саввумӣ гуфт ки духтари ман зеботарин духтари ноҳия аст. аммо зани чаҳорум чизе нагуфт. онҳо сатилҳояшонро пури об карданду ба сӯи хона раҳсипор шуданд. ногаҳон 3 аввали духтарони худро диданд ки зебову пероста ба куҷое равонаанд. онҳо модарони худро дида гуфтанд ки мо ба зодрӯзи як ҳаммаҳалламон меравем. ногаҳон духтари зани чорумӣ бо як либоси оддӣ ба сӯи онҳо омада бо одобона салом дод ва давида аз дасти модараш сатилҳои пури обро гирифта ба сӯи хона рафт. занҳо ҳоло ҳам духтарони худро таърифу тавсиф мекарданд. ба сӯи пиразани дар болои санг нишаста бо ифтихор нигоҳ карда мепурсиданд: кане бигӯ холаҷон, кадоме аз духтарони мо зебову беҳтарин аст? пиразан ҷавоб дод: ман надидам духтарони таърифии шуморо. ман танҳо духтареро дидам ки ба назди модараш омада сатилҳои пури оби ӯро бардошта бурд. дӯстони азиз, тамошобинони шабакаи шингдара, аз шумо хоҳиш мекунем ҳамеша одобу маърифати баланд дошта бошед ва ҳамеша дастгири падару модар ва хешу ақрабо бошед. бо шабакаи шингдара боқӣ монед. ташаккури зиёд.